салом дӯстони азизу гиромӣ хушомадед ба шабакаи мо мо мехостем то ҷое шуморо аз қонунҳое ки бар асари ин қонунҳо бештарин муҳоҷиронро аз қаламрави русия хориҷ мекунанд бо маблағҳои гуногун ҷаримаҳо мебанданд ё ба онҳо манъи вуруд мезананд шуморо огоҳ намоем ва аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем ки онче ки шумо низ медонед дар комментария бинависед чунки мисли наворҳои пешина назарҳои шумо навори моро пурра месозанд аз якуи январи соли дуҳазору понздаҳ мувофиқи қонунҳои русия ҳамаи муҳоҷирон барои ба даст овардани иҷозатномаи корӣ дар русия имтиҳони тестӣ аз забони русӣ асосҳои ҳуқуқ ва таърихи русия супорида инчунин шаҳодатномае ки аз ин имтиҳон гузаштани онҳоро тасдиқ мекунанд бояд бигиранд арзиши имтиҳон танҳо барои иҷозаи корт чор ҳазору нуҳсад рубл барои иҷозаи зист яъне видна жителства ё ин ки барои иҷозаи истиқомати муваққатӣ яъне времен ное проживание панҷ ҳазору сесад рубл меистад дар минтақаҳои гуногуни русия нархи имтиҳон метавонад гуногун бошад مجله ازیستی روسیه می‌نویسد با پشنهادی وزارت معارف روسیه از یکمی انواعی سال 2017 باز 1000 روبل دیگر به نرخی این امتحان ایلوا کرده شد که در نتیجه مهاجران 4900 روبل نیو 5900 روبل مسپرند. نگفتن اموند بسیاری از مهاجران شهادت نمای یک کراتر رو که از 600 تا 1000 روبل نرخ دارد. ҳукумати русия дар соли дуҳазору ҳабдаҳ квота барои иҷозаи истиқомати муваққатӣ яъне рвп дар ҳаҷми яксаду даҳ ҳазору ҳаштсаду ҳаштод адад дар тамоми қаламрави русияро пешниҳод намуд ки нисбат ба соли дуҳазору шонздаҳ понздаҳ ҳазор ё дувоздаҳ фоиз кам мебошад соли дуҳазору шонздаҳ ин квота яксаду бисту панҷ ҳазору нӯҳсад ададро ташкил медод تا چند پیش شهروندانی خروجی که پتند برای کار در فدراسیه روسیه داشتند از مشکلی از نو به یعنی از همیشه رگیستراسیه کردن آزاد بودند زیرا پرداختی ماهانه پتند اینچنین پرداختی به قیدگیری بود و باش یعنی به با قول مهاجران پرداختی دراز نمودن مهلت رگیستراسیه رو نیز در بر میگرفت دیگر همینش میموند که مهاجر باید همه پرداخت های را سری وقت و به ملال کار کردن گیرد اکنون امروزها کار تماما دیگر شد بغیر از پتن داشتن مهاجری مهنتی باید همیشه مهلتی رگیستراسیا اش را دراز نماید یعنی پرداخت پتن الوهیده و پرداخت دراز نمودن مهلتی رگیستراسیا الوهیده شد اکنون در قلم روی روسیه سغورتای حتمی تیبی بی خارجیان عمل میکند. برای خارجیان پلیسی سغورتایی حجتی حتمی بوده به آن بود و باش در قلم روی این کشور غیر قانونی میباشد و هر یک خارجی به روسیه آمده نه بسته از آنگیو برای کار آمده است یا برای سیاحت او باید از روزی آمدنش پلیسی سغورتای تیبی بگیرد. федератсияи русия аз якуми майи соли ду ҳазору шонздаҳ қонунеро баровард ки ҳамаи хориҷиёнро барои набудани полиси суғуртаи тиббӣ ҷарима менамоянд انیختراش اگر حجت های مهاجی رو تفتیش نمویند و معلوم شود که آنجا پولیسی سغورته تیبی نباشد این را همچون حقوق ویرون کنی معمولی حسابی ده مهاجی رو از دو هزار تا هفت هزار روبول جریمه می و این اگر دیومین قانون ویرون کنی معمولی باشد پس این مهاجی را خوریج کنی از قلم روی روسیه و منعی ورود به این کشور یعنی زپرد نویز انتظار است рӯзи бисту чоруми январи соли ду ҳазору ҳабдаҳ маҷаллаи коммерсан менависад муҳоҷироне ки дар русия ғайриқонунӣ ба фурӯши симкорт машғул ҳастанд дар сурати ба дастафтодан аз ин кишвар хориҷ карда мешаванд ва манъи вуруд низ онҳоро интизор аст ин лоиҳаро вазорати корҳои дохилӣ бо ҳамроҳи рост комнадзор пешниҳод намуданд мувофиқи тағйиру иловаҳо муҳоҷири симкорт фурӯши ғайриқонуниро ба ғайр аз хориҷ намудан аз қаламрави русия боз панҷоҳ шаст ҳазор рубл ҷарима интизор буда ӯро пеш аз хориҷ намудан ба муддати понздаҳ шабона рӯз ба ҳабс мегиранд рӯзи сеюми феврали соли ду ҳазору ҳабдаҳ маҷаллаи изветсия менависад набудани шартномаи кори муҳоҷирони давлатҳои дар иттиҳоди иқтисодии авруосиё шомил бударо аз қаламрави русия хориҷ менамояд лоиҳаи ин қонунро вазорати корҳои дохила пешниҳод намудааст шаҳрвандони давлатҳои дар евразес шомил буда ба ғайр аз давлати беларусия дар сурати надоштани шартномаи корӣ ба ғайр аз хориҷ намудан аз қаламрави россия боз ба маблағи ду то панҷ ҳазор рубл ҷарима карда мешаванд инчунин ин тағйироту иловаҳо танҳо онҳоеро ба кор машғул шуданро иҷозат медиҳад ки ҳангоми вуруд ба қаламрави русия дар корти муҳоҷиратӣ яъне мигратсион наокарта мақсади омаданро кор нишон дода бошад яъне дар мигратсион наокарта цел приезда робота бояд нишон бидиҳад агар дигар мақсадҳо ба монанди табобат таҳсил ва ё саёҳат дигар мақсадҳо бошад ба ин муҳоҷир патент намедиҳанд вба ол дар русия коркарданро низ иҷозат намедиҳанд тамошобинони гиронӣ бинобар сабаби оне ки баъзе аз тамошобинон аз мо хоҳиш карданд ки маълумотҳоямонро ба тарзи оддӣ ва фаҳмотар ба онҳо бирасонем аз ҳамин сабаб мо тасмим гирифтем ки баъзе аз наворҳое ё ин ки баъзе аз маълумотҳоемон ки хело зарур аст ба онҳо ба таври одди фамондабошемва мо тасмим гирифтем ки ҳамин наворо дар охир як бори дигар такрорам ки бошад ба таври оддитар ба онҳо бирасонем якун масъала ин буд ки нархи имтиҳон қимат шуд яъне шаҳодатномае ки шуморо баъди супоридани имтиҳон медиҳанд солҳои пеш яъне солҳои дуазорупнзда дазоруша чразорнсд рубл буд а акнун ҳазор рубл қимат шуд ки шумо барои гирифтани ин шаҳодатнома 5900 рубл месупоред масъалаи дигар ин буд ки солҳои пештар вақте ки муҳоҷирон ба русия мерафтанд як бор регистратсия мекарданду баъд патент ва бо ҳамин патент як сол дигар регистратсия намекарданд ҳамин хел кор мекарданд бе мамуният мегаштанд вале мутаассифона шумо дониста бошед ки акнун шумо семоҳ пас агар патент ҳам ки дошта бошед бояд семоҳ пас рафта регистратсияи нав кунед чунки гаштугузори шумо дар ин кишвар ғайриқонунӣ ҳисоб мешавад ва барои ин шуморо шояд ҷарима кунанд масъалаи сеюм акнун дар дохили ҳуҷҷатҳои шумо боз як ҳуҷҷати дигар ҳатман бояд бошад ки ин полиси суғуртаи ҳатмии тиббӣ мебошад агар дар вақти тафтиш کارگران حفظ حقوق ببینند که در داخل حجت های شما همان سقوط های پالیسی تی بی شما را از دو تا اف هزار رو بول جلیمه می و در صورتی تکرار شدن شما را از قلم روی رسیه پیش میکنند و به شما زپرد نویز میزنند که شاید از سه تا پنج سال باشد مسئله دیگر این مسئله غیر قانونی فروش سیمکارت ها میباشد باشد که дар ҳақиқат бисёре аз муҳоҷирон дар назди метроҳо дар гузаргоҳҳои зеризаминӣ ба фурӯши ғайриқонунӣ ҳамин симкартҳо машғул ҳастанд ва дар сурати ба даст афтодан онҳоро панҷоҳ шаст ҳазор рубл ҷарима мекунанд як дуюм понздаҳ рӯз дар паси панҷара мешинонанд ва сеюмин ки онҳоро аз кишвари русия хориҷ мекунанд ва масъалаи охирон дар вақти аз самолиот фаромадан дар аэропорт ба шумо пешниҳод мекунанд ки мигратсиони картаро пур намоед шумо ҳатман онҷо зери робота хат кашед чунки дар сурати дар зери дигар вариантҳояш хат кашидан дар вақти патент гирифтан ба шумо мушкилиҳои зиёдеро эҷод мекунад ки дар охир шумо патент гирифта наметавондааа акнун рӯйхати нархи патент дар шаҳру вилоятҳои русия барои соли 2017ро пешкашатон мегардонем